Ассалому алейкум, хуш омадед ба канали мо. Духтаро, ман як ҳафта зиёд мешавад ки саҳар ҳеҷ нахӯрда 7 дона хурмо и 400 мл оби ширгарм мехӯрам. Ман аз як блогерзани чеченка фаҳмидам ки дар шиками холӣ хӯрдани хурмо ва оби ширгарм фоидаи хеле калон доштааст ва ман низ як ҳафта мешавад ки ҳамин хел мекунам, яъне дар шиками холӣ оби ширгарму 7 дона хурмо мехӯрам. Ман интернет камтар дар бораи хурмо маълумот гирифтам ва мехоҳам ки ба шумо низ расонам. хурмо ғизои хеле солим буда дар таркиби онҳо миқдори зиёди карбогидратҳо мавҷуданд, аз 40 то 80%, ва онҳо қариб ки равған надоранд, аз 0,2 то 0,5%. хурмо дар таркибаш тақрибан 15 намуд моддаҳои минералӣ ва намакҳои гуногун дорад, тақрибан 6 витамини гуногун. ва азбаски таркиби онҳо аз миқдори зиёди карбогидратҳо боянд, пас онҳо манбаи беҳтарини нерӯ ва ё энерҷӣ мебошад. ҳамин ки мо хурмо мехӯрем, он дарҳол ба мо қувва мебахшад. хурмо назар аз хокаи глюкоза ҳам дида самараноктар аст. он фавран ба мо нерӯ ва қувва медиҳад. инсон метавонад моҳҳои дароз танҳо бо об ва хурмо зиндагӣ кунад. аз таркиби хурмо равған амалан вуҷуд надорад. дар хурмо қариб ки 15 адади маъданҳои минералӣ мавҷуданд. дар таркиби он ҳатто фтор низ мавҷуд аст, ки песидани дандонҳоро пешгирӣ мекунад. ҳамин буданд маълумоте ки ман дар бораи хурмо аз Google хондам ва ба шумо пешкаш намудам. духтаро, шумо метавонед ки маълумоти бештарро тариқи интернет пайдо намоед. духтаро, чӣ хеле ки шумо пай бурден, ман номи каналма иваз кардам. номи каналма тоҷикӣ кардам, барое ки пеш ман каналма ба забони русӣ мебурдам ва барои ҳамон ман каналма русӣ мондагӣ будам. ҳозир ки ман видеоҳомо ба забони тоҷикӣ мебарам, барои ҳамин хостам ки ба забони тоҷикӣ каналма номгузорӣ кунам. ва дар комментария духтарҳо буданд ки навистанд ки каналтона ба забони тоҷикӣ иваз кунен, ва ман ба суханони онҳо гӯш дода номи каналма ба забони тоҷикӣ кардам. духтаро, мо ҳозир чизкек тайёр мекунем. барои ин мо 200 грамм печения ва 100 грамм равғани маска дар кораи равғана об карда ба печенияи майда кардагӣ ҳамроҳ мекунем. рецепт дар канали ман буд. азбаски духтарои нав ба канали ман подписатсия кардан, ман хостам бо як бор дига ин рецепта сёмка карда ба тамошобинони нави худ пешкаш намоям. формада фольга печонда гирдишда тагошкати печение ки бо равғани маска омехта кардагӣ будем ба форма мерезем ва бо қошиқ ё ба пушти стакан ҳам хеле сахт мекунем, утрамбовать мекунем ва дар муддати 10-15 дақиқа ба морозилник мегузорем. барои дарунаш мо дар кораи 1 кило крем-чиз, ман ай крем-чизи Филадельфия дута гирифтам, 500 граммиян, 4-5 қошуқ сметана, камтарак ванилин, 4 дона тухм ва 100 грамм равғани обкардаи маска, 4 қошуқ кукурузный крахмал и 4-5 қошуқ шакар мода дар кораи. ҳамаи я духтаро, мо ҳозир як зарфда гирифта омехта мекунем венчиккати. ина духтаро, тайёр кардам, ҳамаша омехта кардам. ҳозир и основашои холодильник гирифтам, и морозилник таблои андохта духовкада мемонам. чизкейка уже формада гирифтам. ҳозир духовкаи гирён кардагим 190 градусда мемонам. 45-50 дақиқа мепазам. аз байн 50 дақиқа гузашт, чизкейки мо тайёр шид. бинед, ҳозир подъем додагӣ баланда. вақте ки ихнак шид, бо паст мешавад.
ман ҳозири чизкейка холодильникда мемонам, баъд паго саҳар иншоалло ки бурида шумода нишон метам. нигоҳ кунед духтаро, чӣ хел чизкейки иштиҳоовар шид. бо ман ия блуберикати оро додам. ҳатман тайёр карда бинен. маҳсулотам кам мерава, заҳмати зиёдам талаб намекунад, дарав тайёр мешава ва хеле болаззатай. ҳатман духтаро ҳамин чизкейка тайёр карда бинен. Народна накунна саватана элвара вахтагулу рожия мои сатара. You said it, well said it, said it, well said it. Маламали варвара. духтаро, ҳозир мо ҳамроҳи шумо обед тайёр мекунем. иҷода ман 3-4 қошуқ равғану 1 стакан булгур гирифтам, андохтам. ҳозир камтар булгура бирён мекунам. булгур ки камтар бирён шид, 1-2 минут борин. баъд инда томатная паста ҳамроҳ мекунем. метавонем ки и шакша накунем, бе томат ҳам мешава. мо ҳозир томат надоштам, ҳамуда кетчуп ҳамроҳ кардам. баъде ки томат ҳамроҳ кардем, 30-40 сонияи дигар бирён мекунем. ҳам хел кофта меистем ки тагиш начаспа. аку об ҳамроҳ мекунем. об бояд ки булгура пӯшона. оба ки ҳамроҳ кардем, намак ва зиравории дилхоҳтона меандозем. ман фақат намак ҳамроҳ мекунам, тамом. баъд мемонем то ҷӯш биёяд. баъде ки обуш ҷӯш омад, кришкаша пӯшида, алои паст дам мемонем 15 дақиқа дам бигира. иҷода бошама духтаро, бо картошкае мондам ҷӯшидесай барои пюре. иҷа гуляш мекунам. камтар равған андохтам ва гӯшту пиёза дар равған бирён мекунам. ҳозир ман гӯшти мирғ истифода бурдесам. гӯшти говам мешава истифода бурда ё ки гӯшти гӯсфанда. гӯшту пиёза бирён ки кардем, сабзия аз туртарошак гузаронда ё ки ҳамхел ранги ман реза карда ба ин маҳсулото омехта мекунем. иҷода булгури мо тайёр шид. духтаро нигоҳ кунен, обуш полностью қоқ шид, булгур рассыпчатый шид. метавонем ки ба ҷои булгур бринҷ ё ки гречкая истифода барен. чӣ гарнире ки хитонда маъқулай, ҳамун гарнира бикунен. булгур тайёр шид. ҳозир бо аз қафои мондагии хӯрокҳо мешавем. гӯшту пиёз бирён шидан, мо аку иҷода сабзия ҳамроҳ мекунем. сабзиям ки ҳамроҳ кардем, ҳамаша омехта карда мемонем 2-3 дақиқа бирён шава. ҳамроҳ кардани намакро низ аёд намебарем. ман фақат намак ҳамроҳ кардам, дигар ягон зираворӣ ҳамроҳ накардам. шумо метавонед ки мурч ё ки ягон зиравории дилхоҳи хитона ҳамроҳ кунед. баъде ки бирён шидани чизо, помидорро ҳамроҳ мекунему, томатная паста ҳамроҳ мекунем ва омехта мекунем. ҳамаша мемонем бо 3-4 дақиқаи дигар бирён шава. маҳсулоту нағз бирён шидан, аку мо об ҳамроҳ мекунем. оба где-то 600 миллилитр ҳамроҳ мекунем. баъд кришкаша мепӯшему, мемонем ки ҷӯш биёяд. баъди ҷӯш омадан аловша паст мекунем, мемонем 40 дақиқа. ҳамин хӯроки мо пухтан гира. иҷода духтаро, аллакай пюреи мо тайёр шид. майда камтар шир ҳамроҳ мекунему, намак ҳамроҳ кардагӣ будам, омехта карда бо сливочное масло меандозам. бо 1 минути дигар меҷӯша и пюреям тайёр мешава. дар зарфи алоҳида барои гуляш 2 қошуқ орд ва камтар оба андохта оталача мекунем.
ва ин утолачаи кардагимона ба дег ҳамроҳ мекунем. ба дег ки ҳамроҳ кардем, ҳамаша омехта карда мемонем 15 дақиқаи дигар ҷӯша, то ки орди мо паза. духтарои нахӯрок ки мо тайёр шид, иҷада булгур, пюре, подлива ва ҷурғот мондан. Шумо метавонед гарнирда чизе ки хитонда маъқулаи ҳамоя пазен, макарон, гречка, бринҷ, чизе ки маъқулаитон. Касе ки хурдеса боша иштиҳоитон, моям мерем обед мекунем. Ташаккур духтаро ки видео то охира тамошо карден. Лайк ва комментарий навистана фаромӯш насозен. То видеоҳои оянда, худоҳофиз.